ҳукумати Узбекистон ба Бақо Содиқов филмбардори маъруфи тоҷик шаҳрвандӣ ва шиносномаи ин кишварро дод. Ин санад рӯзи 26 январ дар бинои ҳукумати шаҳри Тошканд пойтахти Узбекистон ба ӯ супурда шуд. Бақо Содиқови 77 сола муаллифи Адоникс ва Гирдоб беш аз 20 сол боз дар Узбекистон зиндагӣ дорад ва тӯли ин муддат нафари бешаҳрванд буд. Муҳиддин Маҳмудов, муҳаққиқи зиндагии Бақо Содиқов, рӯзи 26 январ дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, ки шиноснома ва шаҳрвандии филмбардор бар асоси як фармони президент Шавкат Мирзиёев имконпазир шудааст. Ба қавли ӯ дар маросими тақдими шиноснома ҳокими шаҳри Тошканд Усмонбек Раҳмонов гуфт, ки афроди ба монанди Бақо Содиқов барои таҳкими равобити дӯстона ва ҳамсоядории хуб саҳми бебаҳо гузоштанду мегузоранд. Бақо Содиқов соли 1996 аз Тоҷикистон ба Самарқанд кӯчид ва аз соли 2002 боз дар пойтахти Узбекистон шаҳри Тошканд зиндагӣ мекунад. Ӯ дар суҳбати 2 соли қаблаш бо радио Озодӣ гуфта буд, ки он вақт барои тарки Тоҷикистон маҷбур буд. Танҳо ҳаминро мегӯям, ки ба хотири ҳифзи хонаводаам аз Тоҷикистон рафтам, аммо то ҳол эҳсос мекунам, ки Ҳисору Балҷувон, Кӯлобу Чилдухтарон ва Бадахшон дар маҷмӯъ ҳар қитъаи Тоҷикистон пеши чашмам аст, гуфта буд ӯ. Бақо Содиқов соли 1941 таваллуд шуда, соли 1967 факултаи коргардонии донишгоҳии театри расомии Тошкандро хатм кардааст. Узви Иттиҳоди синамогарони шӯравӣ интихоб шуд. Соли 1993 ҷоизаи давлатии ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакиро гирифт ва аз он пеш дар соли 1988 ҳунарманди хидматнишондодаи Тоҷикистон шуд. Бақо Содиқов соли 1961 бо иҷрои нақши асосӣ дар филми 5 нафар аз Фарғона дар киностудияи Тоҷик филм аз соли 1967 ба ҳайси коргардон дар филмҳои бадеӣ ва коргардони филмҳои ҳуҷҷатӣ кор кардааст. Адонис, Гирдбод, Бухорои Шариф, Ҷосус ва Имом Бухорӣ аз корҳои намоёни ӯ ҳастанд. Содиқов баъди рафтанаш ба Узбекистон ҳам ором нанишаст. Солҳои ахир дар он ҷо филми Мурувват ва Фидоёнро ба навор гирифт. Фидоён аз 7 қисм иборат буда. Дар бораи ҷадидони Бухорост, дар он ҷо дар бораи Маҳмудхоҷаи Беҳбудӣ, Абдурауфи Фитрат ва Садриддин Айниву дигарон суҳбат мешавад.